лана гӯш кунед. маросими ҷоизасипорӣ ранги ҳарвақта дар осорхонаи миллӣ ҷашн гирифта мешавад. делфини тиллоиро дар пишти саҳна ба ҷо мекунанд. ганда осонай. рута сиёнака. барои як осорхона дуромадан мо бояд корвон бирем, либосҳои фасон бигирем. ай обтовиш. ҷоизагирандаи сол акай миралӣ. ҳайвони намешиданиай. профессор, шумо имсол бо ин хайрхоҳиятон ҳамаро дар ҳайрат гузоштед. бисёри гӯштаҳоро сер кардед ва бисёриро соҳиби хона кардед. шумо чӣ хел ба ин дараҷа расидед? ин бисёр муҳим аст. агар шумо медонистед ки ман барои чӣ ин хайрхоҳиро мекунам, ин пеш аз ҳама завқи ман ва як амали хуби инсондӯстӣ аст. хеле сипосгузорам аз шумо. барои берун дуромадан бояд сета дари ба қуввати коддора бикушоем. дари якма ба корти пластикӣ мекушоем ки ӯ дар дасти хонум мелисаи шиноси пештара монад. дари диям ба тариқи Face ID кушода мешавад ки охранникои уҷо аввал мезананда ба мепурсанда. ана барои дари сеюма кушодан фақат хонум губернатор доступ дорад. барои доступа гирифтан ман бояд катюаи наздик шинос бошам. майли шумо ҳам ҷода гаштан гирем, бо мебинем. аҷоиб аҷоиб. чизи мусор чизи хуб сохтай. меган одами ба ҳунар ҳеҷ гоҳ хор намешав. шумо ҷаноби теша таваров теша. бисёр хуб. кайҳо бояд ҷазои сағирои дӯзро медодед? чӣ хеле ки медонам то ҳол аз дасти ягон кас наомадааст. и уқа кори қиндам нест? ба фикрам шумо хато мекунед камтар. агар бо як бори дигар дуздӣ кунанд номи хушон дар таърих менависанд. ой ҷаноби теша, чӣ қадар шумо шух ҳастед? вайёро ҳеҷ ҷо қабул намекунад бе ғарзи турма. шумо ягон бор дуздӣ вайёро дагем? вайё бетарбияи беаҳамияти бемасъулияти ноҳуда бароянд. ягон бор либоспӯширо дагем? қоидаи либоспӯшиам надоранд. вайё танҳо мехоҳанд ки номи хушонро машҳур кунанду тамом. ин маънои онро дорад ки коршон ҳалай. шумо ин хел фикр мекунед? ва ман губернаторам. ин оҳанпораро ҳунарманд тавре офаридае ки диққати одам ба худ ҷалб мекунад. лекин агар ба сояш нигоҳ кунӣ, боз як чиз зеботарро мебинӣ. ана кору мана кор. рост меган, нигоҳи аввал фақат фиреб мекунад. мебахшед хонум губернатор, мумкин аст катитон як сурати хотира бигирем? кати мусири оқиб. о ҷаноби теша, чӣ қадар шумо худро дӯст медоред? ку сағиро сараш менем. даре ки дур омадем, ҳама тақсим меша, ҷои хича мегира. ҳама ҷора нигоҳ куне, бояд сағирои дузда биқапем. агар нагирем, марай кор сир мекунам. ман бошам шуморо қатъи мегирам. ҷои бомжода, фаҳмиден? ҳама ба ҷои худуш. бачаҳо, овозо чӣ хеланд? маро фаҳмидесте? нормально. сад фоиза. ҳама садай. миралӣ ганда одам мезура. ӯро ди қадар эҳхонаро соҳиби хона кардад. беставед ки метавонад қанша бизанам, аммо хуси амӯем. камтари кадан мегирам, баъд пеш меравам. маладесам. шинос мешӣ? хушуче? не наметонам. ман духтарои мегуфтагии шумо нестам. ана ку медиздемуш. гап нест, мегиремуш. бачаҳо, поёнда чӣ гапай? ҳама ҷинҷияй? ин моменти зур барои қапидани сағироиду. гунаҳкорам, илтимос бубахшед. ама садай. хушрӯ нигоҳ куне, вода ҳама ҷо буда метонам. фақат барое ки моро паст бизанам. гурб ҷоша гирифт.
ایرانیا تدا کدو قاوری کجاشیدی؟ Aha, ma hami cayım. Korbor ayrı milyonay. Çıkıla sağırı.